салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. хоса дастаҳои лигаи якуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол. шаҳри бозиҳои даври чоруми рақобатҳои мазкурро Фирдавси Хурсанд манзуратон мегардонад. оғоз мекунем. ин даври рақобатҳои лигаи якум ҷадвали чемпионатро ба куллӣ тағйир доданд. чун ҳафтаи гузашта ҳамаи бозиҳои мавқуфгузошта низ баргузор шуданд ва он дастаҳое ки нисбат ба дигарон бозиҳои камтар доштанд пурра сохтанду баъзе дастаҳо мавқеи баъзе дастаҳои дигарро дар ҷадвал танг намуданд. масалан дастаи Регар Тадази шаҳри Турсунзода дар даври қаблӣ ки бо як бозии кам мавқеи шашуми ҷадвали чемпионатро ишғол карда буд, мо гуфтем тамом. аммо ин ҳафта бачаҳои дастаи Регар мавқеи шашумро ба дастаи Ваҳдат ҳадя карданду худ ба мақоми аввал рафтанд. ҳаким Фузайлов ин ҳафта тарзи бозии дастаашро баро монд ки дар ду бозӣ ҳам муқобили Моҳир ва ҳам зидди Исфара ғалабаи кул ба даст овард. дастаҳои сустарини ҷадвал Моҳиру Исфара муқобили ин даста мисли дастаи Аскадом як рӯстои дур бозӣ мекарданд. дастаи Моҳир қурбонии голҳои зиёди регариҳо шуд ва каму ғам не 8 гол хӯрданду бо 3 голи ҷавобӣ қаноат карданд. Исфара бошад бо 5 голи дастаи Регар танҳо 2 маротиба ҷавоб гардонид. дастаи Регар ҳамакнун бешубҳа фаворити асосӣ барои роҳхат ба мавсими ояндаи Лигаи олии футболии кишвар ба ҳисоб меравад. Моҳири ёвон бошад барои боқӣ мондан дар чемпионати мазкур талош меварзад. бозӣ миёни дастаи Регар Тадаз ва Моҳир яке аз тамошобобтарин бозии даври мазкур буд. дастаи Исфара ҳафтаи қаблӣ бо омаданаш ба Душанбе ва барпо кардани ду бозӣ бенатиҷа ва дасти холӣ ба Исфара баргаштанд. бозии мавқуфгузоштаашон муқобили Регар ба шикаст анҷом ёфт ва 5 маротиба тӯбро аз дохили дарвозаи худ берун бароварданд. бозии даври навбатиашон бошад бо дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки исфарагиҳо аз ин даста низ 5 маротиба гол хӯрданду имкони танҳо 1 гол заданро пайдо карданд. Исфара бешубҳа дар қатори дастаи Моҳир яке аз сустарин дастаҳои лигаи якум ба ҳисоб меравад ва агар пешгӯии ман зарур бошад, пас мутмаинам ки ин дастаро мо мавсими оянда дар ин дивизион дигар нахоҳем дид. Ваҳдат бошад таҳти сармураббигии Одил Каримов имсол бо бозигузориҳои хуб ё бигӯем миёна ба арсаи рақобатҳо ворид гардидааст. ҳарчанд дар даври аввал шикаст аз дастаи Барқчӣ андак мавқеашонро дар ҷадвал коста кард, вале ҳамоно дастае ҳаст ки метавонад дар қатори ҳосилоту Регару Равшани Зафаробод барои мавсими ояндаи Лигаи олӣ мубориз бошад. бозии ин дастаро муқобили дастаи Исфара дар даври чорум мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ хел баргузор шуд. бошгоҳи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат пирӯзии дуюми худро дар Лигаи якум истиқбол кард. дар доираи рақобатҳои даври чоруми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи якум тимҳои Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ва Исфара ба ҳам омаданд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардида бо ҳисоби калони 5-1 ба суди соҳибони майдон хотима ёфт. аз оғози дидор маълум буд ки соҳибони майдон дар ин рақобат аз рақибон бартарӣ доранд ва онҳо довталаби асосӣ барои пирӯзӣ дониста мешаванд. аллакай дар дақиқаи 17-уми бозӣ шогирдони Одил Каримов пас аз як аксулҳуҷум ҳисобро боз намуданд. муаллифи зарбаи нишонраз Абдуллои Қурбоналӣ гардид. бо гузораи 3 дақиқа футболбозони шаҳри Исфара голи ҷавобиро заданд. Парвиз Ҳусейнов ҳимоятгари дастаи Исфара бо як зарбаи олии худ аз масофаи дур тӯбро вориди дарвозаи Ваҳдат намуд ва баробариро дар ҳисоб таъмин сохт. пеш аз анҷоми пайти аввал футболбозони шаҳри Ваҳдат 2 голи дигарро вориди дарвозаи Исфара намуданд. ҳамлавар Абдуллои Қурбоналӣ дар дақиқаи 45-уми дидор бо голи зебои худ натиҷаро 2-1 намуда ҳамзамон ба номаш 2 голро сабт кард. дар дақиқаи 2-уми изофаи қисми аввал Алишер Раҳимов аз ҳайати Ваҳдат голи сеюми дастаашро ба дарвозаи Исфара зад. бо натиҷаи 3-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисми дуюм соҳибони майдон дарвозабони дастаи Исфараро маҷбур намуданд то 2 маротибаи дигар тӯбро аз дохили дарвозааш гирад. дар дақиқаи 77 Абдуллои Қурбоналӣ
голи сеюми худ ва чоруми дастаашро вориди дарвозаи Исфара намуд. маҳз дар ин рақобат Абдуллои Қурбоналӣ беҳтарин бозингари майдон дониста шуд. Фаридун Назруллоев дар нафасҳои поёнии дидор ба бозӣ нуқта гузошт. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ва Исфара бо натиҷаи 5-1 ба суди дастаи Ваҳдат ба анҷом расид. Ин пирӯзӣ барои дастаи Ваҳдат дар Лигаи Якуми мамлакат дуюмин ба ҳисоб меравад. дастаи Исфара дар 4 бозии худ наметавонад ҳадди аққал соҳиби як имтиёз гардад. дар як ҳолат дар қисми дуюми дидор миёни футболбозони Ваҳдат ва Исфара нофаҳмӣ рух дод. дар ин миён довари марзи майдон Сорбон Фозилзода метавонист ҳадди аққал капитани дастаи Ваҳдатро бо баргаи зарб муҷозот кунад, аммо довар ин ҳолатро ки қариб 2 дақиқа идома кард сарфи назар намуд. чӣ хеле ки шумо диден бозии рӯз нағз гузашт ба фоидаи мо 5-1 бозӣ буридем. бачаҳо ирӯз чӣ ки ман ният доштам дар ин бозӣ кардана якум тайм да ино оқа маҳората нишон надоданд, лекин ки баъде ки ман дар танаффус ино да айсар фаҳм мондум тактикаи техникаи чӣ хеле кор кардан коидаи командаи байкатӣ меҳмоно катӣ. ман чӣ хеле ки шумо диден дуюм таймда бозӣ камтар дурусттар шуд. моям баробари дигар дастаҳо вазифа дорем ки ба лигаи олӣ буромаданд, лекин дар инҷа роли асосии и маблағгузорӣ бозӣ мекунад ки кадоми даста вақт соатиша маълума бутия бозингаро шуда. ҳамин даста ба фикрам бисёр шансе дорад ки ба лигаи олӣ буромаданд. дастаи панҷшаҳри ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ яке аз муддаиёни асосӣ барои чемпионӣ ба ҳисоб меравад. дар 4 бозӣ ин даста 2 маротиба ғолиб баромадааст 2 маротибаи дигар мусовӣ кардааст. яъне омори ин даста ҳеҷ шикастеро дар 4 давр ба қайд нагирифтааст. бозии охирини ин даста муқобили Ҳулбук буд ки бо ҷазобияти махсус баргузор гардид. ғолиби ин ҷуфт мавқеи 4-умро ишғол мекард. баъди анҷоми бозиҳои даври сеюм Панҷшаҳр дар мавқеи 4-уми ҷадвал қарор дошту Ҳулбуки Восай дар мавқеи 5-ум. тафовути холҳо низ он қадар фосилаи дур надошт. Панҷшаҳр ҳамагӣ бо 1 хол аз Ҳулбук боло меистод. аз ин рӯ агар Ҳулбук ғолиб меомад, пас Панҷшаҳр бо 2 холи кам ба мавқеи 5-ум мефаромад. нияти Қаноат Латипов сармураббии дастаи Ҳулбук низ ҳамин буд. бозӣ миёни дастаҳои Панҷшаҳр ва Ҳулбук дар майдони марказии ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ баргузор шуд ва бубинед ки ин рақобат ба чӣ анҷом ёфт. дар даври 4-уми чемпионати мамлакат миёни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Панҷшаҳри ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо тими Ҳулбуки ноҳияи Восай вохӯрӣ анҷом дод. рақобати ин ду даста аз дақиқаҳои аввал то ба анҷом тезу тун идома кард. пайти аввал бе задани гол хатм шуд. ҳисоб дар дақиқаи 55-уми қисмати дуюм аз ҷониби ҳамлавари тими Панҷшаҳр Турахонов Хайриддин кушода шуд. аммо баъд аз 6 дақиқаи дигар Мирзо Абдуллоев Абдулло аз дастаи Ҳулбук бо голи задаи соҳибони майдон посух гардонида ҳисобро 1-1 намуд. дар дақиқаи 73-ум бошад бо як ҳуҷуми бо барори дастаи меҳмон бозингарони тими Панҷшаҳр дар назди ҷаримагоҳи худ ба иштибоҳ роҳ дода ногаҳон тӯбро ба дарвозаи худ ворид сохтанд ва тими Ҳулбук ба пеш баромад. довари марказ ба бозӣ 4 дақиқаи дигар илова намуд. дар ин вақтҳо тамоми бозингарони дастаи Панҷшаҳр ба хатти ҳуҷум гузаштанд. ҳамин буд ки Ғайюров Маҳмуд бо задани гол даст ёфту дастаи Панҷшаҳрро аз бохт наҷот дод. ҳамин тариқ рақобати дастаҳои Панҷшаҳри ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Ҳулбуки ноҳияи Восай бо ҳисоби мусовӣ 2-2 ба поён расид. дар даври 4 мо дар майдони худ дастаи Ҳулбукро қабул кардем ва бозӣ мусовӣ ба анҷом ёфт. ман пеши бозӣ ба бачаҳо гуфта будам ки Ҳулбук яке аз дастаҳои беҳтарини Лигаи Якум 2 бозии аввалро ғалаба карда буд, мутаффисона бозии сеюмро бохта буд. барои ҳамин инҷо барои ғалаба омада буд. барои бачаҳоро гуфтем
шансҳои бисёр доштем дар қисми якум, дар қисми дуюм. аз сабаб ки ин футбола касе истифода бурд ва ғолиб мешавад. мутаффисона бозӣ ҳисоб 2-2 шуд. бозӣ бачаҳон хуб кардану аз ҳисоб розӣ нестем. розӣ бояд калонтар мешуд, ба фоидаи мо мешуд. бозии ояндаам бо дастаи моҳира ҳаракат мекунем, ғалаба кунем, тайёрӣ хуб дида. дар бораи рафти бозӣ бо дастаи Паншер ки яке аз дастаҳои пурқуввати лигаи якум мебошад ва ниҳоят мураббиёни хуб дорад, роҳбарияти хуб дорад ки нисбати бозингарони дастаи Паншер ғамхорӣ ниҳоят зиёд мекунад. гӯем имрӯз меарзад, чунки мо дар имрӯз ақаллан қоил шудем ки ин даста хеле дастаи пурқувват аст. вале ногуфта намонад ки дастаи ҳулбук ки дар соли 2021 ман таҳти роҳбарии ман кор мекунам, аллакай оҳиста оҳиста пеш рафта истодааст ва ман имрӯз бо ин ду ранг шогирдони худро табрик мегӯяд. гарчанде ки мо бо ҳисоби 2-1 бозиро бурда истода будем ва дар гӯем ки вақти иловагӣ онҳо тӯпро вориди дарвозаи мо карданд, дар ин ҷо камтарак мо ба хатогӣ роҳ додем ва кӯшиш мекунем ки ин хатогӣ дигар такрор нашавад. бозиҳои дигари даври чоруми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якуми кишвар низ хеле ҷолиб сурат гирифтанд. масалан бозии дастаҳои Равшани Зафаробод ва Динамои шаҳри Душанбе дар майдони хонагии дастаи Равшан ба нафи соҳибони майдон анҷом ёфт ва бозигарони дастаи пурқуввати шимоли кишвар дар ин лига ба дарвозаи шогирдони Аҳлиддин Турдиев 2 голи якҷавоба заданд ва пирӯзии дастаашонро таъмин сохтанд. барқчии Ҳисор бошад дастаи пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расуловро қабул кард, вале ҷавонони тоза ба майдонҳои калони лигаи якум ворид гардидаҳои Ҳисор муқобили меҳмонон иқтидори танҳо мусовиро доштанду бас. 2-2 ин ҳисоби бозии мазкур буд ва ин мусовӣ аҳволи дастаи барқчиро дар ҷадвал боз ҳам бадтар кард ки пас аз чанде дар ин маврид боз мегӯем. ҳосилот бошад бо як дастаи миёнаҳоли чемпионат Саройкамари ноҳияи 5 вохӯрӣ анҷом дод. яке аз дастаҳои пурқуввати лигаи якум ҳосилот дар муқобили Саройкамар ва он ҳам бо як мушкилӣ танҳо ба задани як гол даст ёфтанду халос. Саройкамар бо нишон додани бозии дифоъкорона ба голи соҳибони майдон ҷавоб дода натавонистанд ва бозӣ ба нафи дастаи ҳосилот анҷом ёфт. дар оғози барнома гуфтем ки ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум баъди даври чорум ва баргузории бозиҳои мавқуфшуда куллан тағйир ёфт. ҳосилоти Фархор ки то ин дам дар садри ҷадвал қарор дошт, як зина поён фаромад ва дастаи Регар Тадаз яку якбора аз зинаи шашум ба садри ҷадвал рафт. ҳоло Регар бо бартарияти голҳо аз ҳосилот пеш аст. Равшани Зафаробод аз 4 бозӣ танҳо дар як тоаш шикаст хӯрд ва ин мағлубият дастаро дар мавқеи сеюми ҷадвал қарор додааст. ин даста бигӯем аллакай бозиҳои мушкили худро сипарӣ кард ва имкон дорад ки дар қатори ҳосилоту Регар барои садри ҷадвал мубориза барад. Паншери Румӣ мавқеи чорумро ишғол кардааст. дастаи Барчӣ бошад бо нишон додани бозиҳои на он қадар хуб ҳоло мавқеи ҳаштумро ишғол намудааст. моҳиру Исфара дар 4 даври рақобатҳои ягон маротиба ғолибат ба даст наоварданд. даври баъдӣ ба мо бозиҳои ҷолиберо пешкаш хоҳад кард ки яке аз марказитарин рақобатҳои даври панҷум ин вохӯрии дастаҳои Регар Тадаз ва Динамои шаҳри Душанбе мебошад ки рақобат дар майдони маъруф бо номи Спартаки шаҳри Душанбе баргузор мешавад. ҳосилот дар муқобили Исфара имкон дорад ки шумораи голҳояшро аз рақиби ҷадвалияш Регар Тадаз зиёд намояд. моҳир Паншерро дар майдони худ қабул мекунад, Саройкамар Барқчиро. бозии ҷолиби дигаре ки мо шоҳидаш хоҳем шуд, ин рақобати дастаҳои Ҳулбуки Восай ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат хоҳад буд. Пахтакор дар майдони худ Равшани Зафарободро қабул мекунад ва дербии шимол низ яке аз бозиҳои диданӣ хоҳад буд ки аз натиҷаи он мо шуморо огоҳ хоҳем кард. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.